Ширкати ҳавопаймоии Уральские авиалинии имрӯз бо пахши акисҳорот Тоҷикистонро ба кӯшиши монополияи бозор айбдор намуд. Ширкат мегӯяд 50 рӯз пеш қабл аз оғози мавсими нави парвоз ба мақомоти Тоҷикистон дархост фиристода ҳамаи расмиёти заруриро иҷро кард, аммо то ба ҳол иҷозаи парвозро нагирифтааст. Гузашта аз ин ба иддаои Уральские авиалинии Тоҷикистон бидуни огоҳии пешакӣ 30% парвозҳои ширкатро кам кард. Мудирияти Уральские авиалинии гуфтанд, ки ин амал боиси сарсонии садҳо мусофир шудааст, ки бо харидории чиптан наметавонанд парвоз кунанд ва дар авҷи афсурдагӣ қарор гирифтанд. ҳамон гуна ки дирӯз хабар додем, Тоҷикистон ба 2 парвози Уральские авиалинии иҷозат надод ва садҳо мусофирони тоҷик дар фурудгоҳи Екатеринбурги Русия дармонданд. Парвоз то ба имрӯз ба таъхир гузошта шуд ва ҳамкорам Абдулло Ашуров, ки дар маркази хабарист, ин мавзӯъро дунбол дорад. Абдулло, оё ягон пешрафте дар ин замина аст ва тақдири мусофирон билохира чӣ шуд? шаҳло ҳамин лаҳзаҳое ки мо суҳбат мекунем, мусофирони ин ду хатсайри Екатеринбург Душанбе ва хатсайри Екатеринбург Хуҷанд аллакай ба тайёраҳо менишинанд ва тайёраҳо мунтазири иҷозаи парвоз ҳастанд, ба Тоҷикистон парвоз мекунанд, чун мақомоти ҳавопаймоии Тоҷикистон ба таври истисноӣ ба ин ду ҳавопаймо иҷозаи парвоз доданд, чун мусофирон мунтазир буданд. Аммо тавре масъулони ширкати ҳавопаймоии Уральские авиалинии мегӯянд, дигар хатсайрҳои онҳо ҳанӯз иҷозаи парвоз ба Тоҷикистон нагирифтанд ва имрӯз то охири рӯз онҳо мунтазири посухи ҷониби Тоҷикистон хоҳанд шуд. Марина Карпенко, сухангӯи ширкати Уральские авиалинии, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ дар ин робита гуфт: Эти два рейса улетели, то есть им как бы дали разрешение в связи с тем, что были... ҳавопаймои ин ду сайрхатҳо парвоз карданд, чун билетҳо фурӯхта шуда буданду мусофирон мунтазир ба ин ду ҳавопаймо ба таври истисноӣ иҷозаи парвоз дода шуд. Аммо дар мавриди дигар парвозҳо ҳанӯз посухе нагирифтаем ва мунтазири ҷавоби Тоҷикистон ҳастем. Властей пока тоже нет никакой информации.